дар ноҳияи ба номи Мир Саид Али Ҳамадонӣ даври ноҳиявии фестивалозмуни ҷумҳуриявии садранги Чакан баргузор гардид. Дар бинои қасри филармонияи мардумӣ ба номи Одина Ҳошим ҳунармандон маҳсули ҳунари хешро ба намоиш гузоштанд. ман аз хурдӣ ҳамин чакандӯзӣ ҳунармандиро аз модарам ёд гирифтам. чанд сол шуд ки ҳамин ҳунарҳои мардумида иштирок мекунем ва ҳамин чакандӯзӣ чиё машғулем. хеле шогирдои зиёд тайёр кардаем. бисёр чакандӯзӣ кори мушкил аст, сабру таҳаммула талаб мекунад. аз таҳти дил агар биомӯзи ҳамин чакандӯзира бисёр чаканҳо зебо мешаванд, зеботарак мешаванд. дар тамоми выставкаҳои райониву ҷумҳуриявӣ иштирок мекунем. мудири бахши кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии ноҳия иштирокчиёнро табрик гуфта қайд намуд, ки бо ҷаҳду талошҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Чакан ба феҳристи фарҳанги ғайримоддии ЮНЕСКО ворид гардид ва он ба ҷаҳониён муаррифӣ шуд. мебояд мо ин ҳунару санъати аҷдодиро дар оянда равнақ бахшида ба наслҳои оянда боқӣ гузорем. вобаста ба талаботи фестивал озмун навъҳои гуногуни Чакан дар либосҳои кӯдакону наврасон намоиш дода шуд. нақши Чакан дар матоъҳои гуногун ба таври хоса қаламкашӣ ва духта шудааст, ки манзараҳои зебои диёрро таҷассум менамоянд. мақсади асосии баргузории фестивал баланд бардоштани эҳсоси ватандӯстиву хештаншиносӣ, ифтихори миллӣ, арҷ гузоштан ба таъриху тамаддун, фарҳанг, расму оинҳои миллии мардумӣ, пешгирӣ аз фарҳанги бегонапарастӣ ва муаррифии санъату ҳунари волои халқи тоҷик дар арсаи байналмилалӣ ба ҳисоб меравад. лозим ба зикр аст, ки баҳри баланд бардоштани мақому манзалати либоси миллӣ, сурату сифати тоза бахшидан ба истеҳсоли матоъҳои гуногуни миллӣ аз қабили чакану чакандӯзӣ, сӯзандӯзиву гулдӯзӣ, читгарӣ, атласу адрасбофӣ, духтани тоқиву ҷуздонҳо ва дигар намуди чеварӣ ҳадафи дигари фестивал мебошад. дар идомаи фестивал озмун аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатӣ ва бахши кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳияи Ҳамадонӣ ба иштирокчиёни фаъол ва тарроҳон сипоснома ва тӯҳфаҳо тақдим карда шуд. ширинҷон Сафарзода Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Ҳамадонӣ барои барномаи Навид.